Се ту панҷ сум чанд сум мешавад? 100 сум. Чор ту як сума? 20 сум. Ҳафт ту шаш сума? 7 сум. 19 ту 10 сума? 50 сум. Набад. Се ту ду сума? 40 сум. Правильно. Сигари куҷо ёр хонди, аз ёд кудӣ? Ёро мактаби панҷ да. Мактаби панҷ директортон ки буд? Директормон аки ки? Аки бобиш. Номиш ки амра? Мадисоев не. Пахта пахта мекунад. Чор кра се? 35. Правильно. Ҳафт кра нӯ? 45. Диди, ҳамаш медонасти. Нӯҳ кра чор? 35. Се кра як? 75. Панҷ кра панҷ? 45. Нӯҳ кра ҳафт? 35. Се кра се? 75. Не, ки медонам, намедонам. Садриддин Айнӣ кия? Бобоҷон Ғафуров.